کن برادرو چخیره که دیدستین پلاسک رادیاتر корпус шай برادرو اگر یک خیل одамое که هسтай доран утечка дора шкофай ана метонем бародаро ҳамин ягон дефект надора метонем ҳамин корпуса бигирен ини хитона мисол мекушоен равған шуда ин мерезед теншона перекид мекунед ҳамин чиз обод меша марҳамат ҳамин ана чиста мисол падаркай бе сум бе чема якҷо харидана ё радиатортона партофтана метонед ҳамира бигирен айха туфа хоб бачаҳо пайгирӣ кунед марҳамат бозори автовокзал номеро телефон дар главни мемонам занг занед ки ягон кас нагираша ҳаракат кунед айхатон шавада хоб ина бинед ягон дард надора ягон камбуг надора фақат чизои хитона перекид мекунед хоб пайгирӣ кунед